ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро бо муҳимтарин хабари гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзуратон менамоем. дар студия бо шумо ҳамрази абдулмаҷид. дар рӯзҳои ҷашни наврӯзӣ ба унвони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз номи як қатор сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои кишварҳои хориҷӣ ба муносибати ҷашни наврӯзи байналмилалӣ барқиҳои табрикӣ ворид шуданд. раиси ҷумҳурии мардуми Чин Си Ҷинпин дар барқияи худ ба унвони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чунин менигорад: муҳтарам ҷаноби президент, дар иртибот бо фарорасии ҷашни анъанавии Тоҷикистон Иди Наврӯз иҷозат фармоед то аз номи ҳукумат ва мардуми Чин, инчунин шахсан аз номи худам ба ҳукумат ва мардуми Тоҷикистон табрикоти самимии инҷонибро иброз намоям. соли гузашта дар пасманзараи паҳншавии бемории COVID-19 мардумони Чин ва Тоҷикистон талошҳои худро муттаҳид сохта дар бартараф кардани мушкилоти вобаста ба ин зуҳурот якдигарро саривақтӣ дастгирӣ карданд, ба рушди муносибатҳои дуҷонибаи шарикии стратегии ҳамаҷониба мусоидат намуданд. бо мақсади ноил гардидан ба натиҷаҳои самаранок пешбурди ҳамкории байни Чин ва Тоҷикистонро таъмин карданд. ин ҳама мисоли возеҳи густариши муносибатҳои миёни кишварҳои ҳамҷавор мебошад. дар аввали моҳи равон мо суҳбати телефонӣ сермаҳсуле анҷом додем ки такони нав ба рушди минбаъдаи муносибатҳои дуҷониба бахшид. ман ба густариши муносибатҳои Чину Тоҷикистон аҳамияти хоса медиҳам ва омодаам ки якҷо бо шумо бо саю талошҳои муштарак муносибати байни кишварҳоямонро ба зинаҳои боз ҳам баландтар бароварда шукуфоии Чину Тоҷикистонро такон диҳем ва дар таъмини амнiyatu суботи минтақа нақши намоён гузорем. ба шумо саломатӣ ва дар корҳоятон комёбиҳои бузург орзумандам. ба мардуми дӯсти Тоҷикистон саодатмандӣ ва некуаҳволӣ мехоҳам. дар табрикоти президенти Штатҳои Муттаҳидаи Америка Ҷозеф Байден омадааст: муҳтарам президент, ман мехоҳам ба шумо ва мардуми Тоҷикистон наврӯзи осоишта, шодмон ва шукуфон орзу намоям. соли ҷорӣ Штатҳои Муттаҳида ва ҷумҳурии Тоҷикистон сисолагии шарикӣ ва ҳамкориро ҷашн мегиранд. мо дар муқовимат бо терроризм, мубориза бо пандемия ва муҳайё намудани шароити беҳтар барои мардуми кишварҳоямон талош намудем. маъмурияти ман бесаброна хоҳони он аст ки бо мамлакати шумо барои ҳалли масъалаҳои амнияти умумӣ ва амиқтар намудани ҳамкорӣ дар соли оянда аз ҷумла ҷиҳати дастгирии талошҳо баҳри сулҳи Афғонистон ҳамкорӣ кунад. мо инчунин умедвори он ҳастем ки раванди S5 иловаи 1-ро ки таҳти роҳбарии котиби давлатии Ҷон Керри 5 сол пеш оғоз ёфта буд идома диҳем. ман ба шумо ва мардуми Тоҷикистон дар ин соли нав ва баҳори нав орзуҳои беҳтарини худро мерасонам. дар номаи табрикотии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзоев чунин навишта шудааст: муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, аз ирсоли таманниёти самимиву неки хеш ба шумо ва тамоми мардуми кишваратон дар остонаи фарорасии Наврӯз иди баҳору навсозӣ бениҳоят шодам. наврӯз ки таҷассумгари ормон ва саю талошҳои муштараки мост дар тӯли асрҳо аз ҷониби мардумони бародари Осиёи Марказӣ ба таври шоиста таҷлил мегардад. ин ҷашн бо муҳтавою маънавиёти амиқи худ эҳсоси дӯстиву ягонагӣ ва сулҳу ҳамсоиширо ситоиш намуда имрӯз низ дар густариши васеъи арзишҳои умумибашарӣ саҳми бузург мегузорад. бешак мулоқоту музокироти сатҳи олии мо ки вақти наздик дар сарзамини тоҷикон доир мегарданд дар ростои ба зинаи баланд баровардани муносибатҳои ҳамҷаворӣ ва ҳамкории зич, инчунин шарикии стратегии байни кишварҳоямон ки дар асоси усули эътимоди мутақобил ва дастгирии доимии ҳамдигар устуворанд хидмат хоҳад кард. дар ин рӯзҳои дурахшону дилрабо ба шумо
эмомалӣ раҳмони азиз умри дароз, саломатии бардавом, саодатмандии оилавӣ ва дар фаъолияти масъулиятнокии давлатиатон муваффақияти бузург ба мардуми дӯсти Тоҷикистон сулҳу пешрафти мудом таманно дорам. раиси ҷумҳурии исломии Эрон Ҳасани Рӯҳонӣ чунин номаи шодбошӣ ирсол намудааст. ҷаноби оқои Эмомалӣ Раҳмон, президенти муҳтарами ҷумҳурии Тоҷикистон, бо камоли шодмонӣ фаро расидани Наврӯзи бостонӣ, баҳори табиат ва оғози соли 1400 ҳиҷрии шамсиро ба шумо ва миллати бузурги Тоҷикистон табрик мегӯям. баҳор ҳамчун наққоши забардаст бо нақшофарини бар буми табиат рӯҳи ҳаёту тозагиро дар дилу ҷони замин медамад ва нақши саросар таровату шукуфоиро дар паҳнои кураи хокӣ мегустаронад. ва Наврӯз ин оини пурмеҳру кӯҳан ки илҳомбахши умед, шодмонӣ ва раҳоӣ аз ғаму андӯҳ аст, баҳонаест барои нав шудан, нав нигаристан ва зиндагии дубора. умедворам мо инсонҳо низ битавонем ҳамчунин табиат бо нав шудани фасл баҳори тоза дар дилу ҷонамон эҷод кунем ва бо зудудани ғубори нотавонӣ ва сустӣ мояи нишоти ҷону андеша ва саломатии танро фароҳам намоем. дар соле ки гузашт шоҳиди бемории вируси COVID-19 ва паёмади мушкилоти иқтисодӣ ва иҷтимоии зиёди он дар саросари ҷаҳон будем. умедворем дар соли ҷадид бо таомулу ҳамкории беш аз пеш миёни кишварҳоямон ва бо назорату маҳви бемории коронавирус Наврӯз ба рӯзгори навин барои мардумонамон бадал шавад ва шодӣ, баракат, саломатӣ ва оромиш ба тамоми кишварҳои ҷаҳон бозгардад. аз худованди мутаол саломатӣ ва муваффақияти он ҷаноб ва рӯзгори пурбаракат ва аҳволи некӯ барои мардуми Тоҷикистонро орзу дорам. муҳаммад Ашраф Ғанӣ, президенти ҷумҳурии исломии Афғонистон, зимни табрикоти худ овардааст. ҷавлатмаоб Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷозат бидиҳед ба намояндагӣ аз мардуми Афғонистон маротиби табрикоти қалбии худро ба муносибати фарорасии соли нави 1400 ҳиҷрӣ шамсӣ ва ҷашни байналмилалии Наврӯз ба ҷавлатмаоби шумо ва мардуми кишвари дӯсти Тоҷикистон иброз намоям. хушҳолам ки мардуми Афғонистон дар канори дигар кишварҳои ҳафзаи Наврӯз ва дӯстони байналмилалӣ ин муносибати деринаи мо, ин ҷашни бостонӣ ва мероси муштараки фарҳангиро якҷо таҷлил менамоем. ҷашни Наврӯз ба унвони яке аз арзишҳои дерина дар тақвият ва таъмини дӯстӣ, якпорчагӣ, ҳамкорӣ ва наздикии миллатҳои бо ҳам бародари мо нақши ғайриқобили инкор доштааст. мо дар канори арҷгузорӣ бо таҷдиди шукуфоӣ ва зебоиҳои пайдо аз ин муносибати бузург орзумандии худро барои густариши равобити дӯстона ва кор рӯи барномаҳо ва лоиҳаҳои бузурги минтақавӣ ба манзури пайвастагӣ, рушди иқтисодӣ ва иттиҳод баён менамоем. ман дар ҳамин ҳол як бори дигар ин муносибати фархундаро ба ҷавлатмаоби шумо муборакбод гуфта, сиҳат ва саломатии ҷавлатмаоби шумо ва саодат ва тараққии ҳарчи бештари мардуми Тоҷикистонро хоҳонам. Нурсултон Назарбоев, президенти аввали ҷумҳурии Қазоқистон, зимни паёми худ овардааст. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, лутфан самимонатарин табрикот ва таманниёти гарми ин ҷонибро ба муносибати ҷашни бузурги баҳор Наврӯз қабул фармоед. бигзор сарнавишт ва табиати Наврӯзи муқаддас ки ҳаёти дурахшонро оғоз мебахшанд, барои кишварҳои бародари мо неъмати фаровон ва иқдомҳои неки зиёдеро насиб гардонад. бовар дорам ки муносибатҳои гуногун ҷанбаи мутаносибан судманди байни Қазоқистон ва Тоҷикистон ки ба арзишҳои маънавии умумӣ ва дӯстӣ инчунин шарикии стратегии устуворанд, минбаъд ҳам густариш хоҳанд ёфт.
با استفاده از فرصت به شما محترم امامعلی رحمان سلامتی بردوام و در فعالیت سرمسئولتان کامیابی ها و به مردم برادر تاجیکستان صلح و نیکو احوالی آرزو می نمایم. در تبریکات و تهنیت پرزیدنت جمهوری قزاقستان قاسم جومرت توقیف چنین آمده است: محترم امامعلی رحمان، از صمیم قلب شما و هموطنان شما را با جشن نوروز تبریک میگویم. این عید مبارک بهار که تجسمگر غایه های عالی معنوی باشد ما را به تجدید روح و بنیادکاری و همدلی هدایت بنماید. آن قلب های ما را سرشار گرمی و خوشنودی، سعادتمندی و آرزو و امید به آینده درخشان میکند. نوروز چون دستاورد بزرگی عمومی ما نقش مهم را در تحکیم رشته های دوستی، برادری و دستگیری همدیگر مردمان قزاقستان و تاجیکستان اجرا کرده به تعمیق شریکی استراتژی دو دولت مساعدت می نماید. در این روزهای جشنی به شما محترم امامعلی رحمان در همه اقدامهای نیکتان کامیابی‌های بی‌نظیر بهر پیشرفت و رشد باثبات کشورتان و به مردم برادر تاجیکستان برکات و بهبودی و شکوفایی آرزو می‌نمایم. بگذار نوروز به هر یک خاندان سیری و پوری و نیکو احوالی بیاورد. پرزیدنت جمهوری آذربایجان الهام علیف در تبریکات خود گفته است: محترم امامعلی رحمان، از نام خود و از نام مردم آذربایجان به شما و مردم دوست تاجیکستان تبریکات صمیمی را به مناسبت جشن نوروز که بیانگر میراث غنی ملی و معنوی مردمان ما می باشد میرسانم. این جشن بهار که طبیعت را بیدار میکند به آدمان روحیه نو اهدا کرده همدیگر فهمی و دوستی و یگانگی را تنتنه می نماید. باور دارم که دوستی و همکاری میان آذربایجان و تاجیکستان مطابق به آرزو و اراده مردمان ما که ارزش‌های والای نوروز را در سطح بلند قدردانی می نمایند من بعد هم توسعه و تقویت خواهند یافت. در روزهای این عید سعید به شما سلامتی بردوام و در فعالیتتان کامیابی ها و به مردم دوست تاجیکستان صلح و شکوفایی آرزو می نمایم. صدر ژاپارov پرزیدنت جمهوری قرغیزستان ضمن تبریکات خود آورده است: محترم امامعلی رحمان، شما را به مناسبت فرارسیدن نوروز عید زیبایی بهار بنیادکاری و نوسازی صدقاً تبریک میگویم. باور دارم که مناسبت های گوناگون جنبه بین تاجیکستان و قرغیزستان من بعد نیز بر پایه دوستی و همدیگر فهمی به نفع مردمانمان تحکیم خواهند یافت. همچنین منتداری صمیمی و عمیق خود را جهت تبریکاتتان به مناسبت انتخاب شدنم به مسند پرزیدنت جمهوری قرغیزستان ابراز می نمایم. به شما محترم امامعلی رحمان سلامتی بردوام، سعادتمندی و در فعالیت پرمسئولیت دولتیتان موفقیت به مردم برادر تاجیک صلح و شکوفایی تمنا دارم. در تبریک و تهنیت پرزیدنت ترکمنستان قربانگلی بردی محمدوف چنین آمده است: محترم امامعلی رحمان، مایه شرفمندی من است که به مناسبت جشن بین المللی نوروز به شما و در شخص شما به تمام مردم دوست تاجیکستان تبریکات قلبی خود و بهترین تمنیات رفاه و شکوفایی را ارسال نمایم. عید نوروز که همچون جزء جداناپذیر میراث فرهنگی تمام بشریت اعتراف شده است، رمز احیای طبیعت، تنتنه زندگی و زیبایی بهار بباشد. این جشن منور که در خود عنعنه‌های احترام متقابل، صلح‌دوستی و حسن همجواری را تجسم کرده است، در تحکیم وحدت و دوستی بین مردمان اهمیت ویژه دارد. بگذار این جشن با شکوه برای شما و همه مردم دوست کشورتان پیام‌آور سعادتمندی، شادی و سرور و دستاوردهای نو باشد. سلامه زورابشویلی پرزیدنت گروزیا ضمن تبریکات خود آورده است: جناب عالی، از صمیم قلب شما را با فرارسیدن بهار و عید نوروز
табрик менамоям. баҳор ин айёми бедоршавии табиат, пурра кардани он бо ҳаёту нерӯи нав мебошад. наврӯз ин рӯзи нав ҳамчунин рамзи умед ба ояндаи беҳтар мебошад. ҷаноби президент, бо истифода аз фурсат мехоҳам шуморо ҷиҳати боздид аз Грузия бо сафари расмӣ дар нимаи дуюми соли ҷорӣ дар ҳар вақти бароятон муносиб даъват намоям. бовар дорам ки сафари шумо муносиботи дӯстии миёни Грузия ва Тоҷикистонро тақвият бахшида васеъ хоҳад гардонд. ҷаноби олӣ, мехоҳам ба шумо эҳтиромоти амиқтарини худро иброз намуда, ба шумо ва мардуми дӯсти тоҷик сиҳатмандӣ ва некуаҳволӣ орзу намоям. дар табрику таҳнияти президенти давлати Исроил Реувен Ривлин чунин омадааст: ҷаноби олӣ, аз номи мардум ва давлати Исроил мехоҳам ба шумо, оилаи шумо ва мардуми Тоҷикистон наврӯзи фархундаву пурбор аз саломатиро табрик гӯям. бигзор мардуми тоҷик аз ҳосилоти фаровони баҳори ғаноатманду дарёҳои сероб баҳра бардоранд ва эъдои табиат баракат ёбанд. мардумони Тоҷикистону Исроил таи ҳазорсолаҳо фарорастии баҳор ва оғози соли навро бо эҳёи табиат бо тамоми шукӯҳу шаҳомат ҷашн мегирифтанд. ҳангоме ки мо ҷашнҳои Наврӯзу Песахро таҷлил менамоем, гузаштаи кӯҳан ва анъанаҳои ниёгони мо муттаҳидии кишварҳои моро идома дода, ҳамчун заминаи устувори таъмиқи муносибатҳои дуҷонибаи мо боқӣ мемонад. лутфан ҷаноби олӣ, эҳтиромоти фоиқаи маро бипазиред. дар номаи табрикотӣ дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас аз ҷумла омадааст: муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, табрикоти самимии маро ба муносибати Наврӯз, ҷашни баҳор ва фарорастии соли нав, ки таърихи бисёрсола дорад ва рамзи эҳё, эътимод ба оянда, муҳаббат ва покӣ мебошад, қабул фармоед. давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ба сиёсати хориҷии муттасили сулҳхоҳонаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба таҳкими субот ва амнияти минтақавӣ равона шудааст, эҳтироми амиқ мегузорам. кӯшишҳо ва ибтикороти раёсати Тоҷикистонро дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар соли ҷорӣ, ки бешубҳа ба таҳкими муносибатҳои иттифоқӣ байни кишварҳои созмони мо мусоидат менамояд, баҳои баланд медиҳам. дар рӯзҳо ин ҷашни фархунда ба шумо, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, саломатии бардавом, хушбахтию бурдборӣ ва ба мардуми Тоҷикистон сулҳу шукуфоӣ таманно дорам. вуруди барқиҳои шодбошӣ ба унвони президенти кишвар ба муносибати ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ идома дорад. Наврӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба шарофати истиқлоли давлатӣ ва сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эҳё гардид, шукӯҳу шаҳомати тоза пайдо кард ва ба яке аз ҷашнҳои бузургу муқаддаси миллии мардуми тоҷик табдил ёфт. имрӯз бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар донишгоҳу донишкардаҳои мамлакат чорабиниҳои фарҳангӣ ва конференсияҳои илмӣ баргузор гардиданд. гузориши хабарнигорони мо. имрӯз дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ҷашни фархундаву бостонии Наврӯз бо риояи суннату анъана ва расму оинҳои хос бо шукӯҳ таҷлил гардид. ҳайати омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳ гӯшаҳои идона ороста бо шодиву фараҳ ҷашни байналмилалии Наврӯзро истиқбол гирифтанд. дар ин рӯз саҳни муассисаи олии таълимӣ қабои идона дошта, дастоварду комёбиҳои аҳли омӯзгорону донишҷӯён ба таври шоиста муаррифӣ шуд. мусаллам аст ки дар замони соҳибистиқлолӣ ҷашни бостонии Наврӯз аз нав эҳё гардида, бо риояи суннату анъанаҳои хосаш боз ҳам густурдаю дар сатҳи баланд таҷлил мегардад. мақоми байналмилалӣ гирифтани ҷашни Наврӯз, ки бо ташаббуси ҷониби Тоҷикистон ва ҳамовозии кишварҳои ҳавзаи он сурат гирифт, аз ҷумлаи иқдомҳои беназиру тадбири муассир дар замони бархурди тамаддунҳо ва раванди босуръати ҷаҳонишавӣ дониста мешавад. омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳ тамоми суннатҳои наврӯзӣ ба монанди мусобиқаҳои варзишӣ байни
ҳам ташкил намуда бо унвони хушсалиқа таомҳои миллӣ омода ва пешниҳоди иштирокдорони тантанаи идона намуданд. яке аз суннатҳои неки наврӯзи байналмилалӣ ба ҳамоиву муттаҳидӣ ба шумор меравад ки ин анъанаи неки ҷашни бостонии наврӯзи байналмилалӣ зимни баргузории чорабиниҳои идонаи вобаста ба он бар аъло эҳсос мегардад. дар кишвари соҳибистиқлоламон сол то сол наврӯзи байналмилалӣ дӯстдоштаниву оммавитар мегардад ва хурду бузург аз он бо хушнудӣ беинтиҳо истиқбол мегиранд. аз ин ҷост ки доираи баргузории ҷашни байналмилалии наврӯз густурда гардида аз ҷониби аксар кишварҳои дунё ба сифати як ҷашни покиву озодагӣ ва талқингари сулҳу амонӣ пазируфта шудааст. тамоми иштирокдорони чорабинии идона ба ифтихори ҷашни байналмилалии наврӯз дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон шодӣ карда ҳамдигарро бо соли нави миллӣ таҳният мегуфтанд. бо мақсади хушу хотирмон истиқбол ва таҷлил гардидани ҷашни ҷаҳонии наврӯз шуъбаи фарҳанги донишгоҳ барномаи рангини идона омода ва пешниҳоди ҳозирин намуд. имрӯз дар донишкадаи сайёҳӣ соҳибкорӣ ва хизмати тоҷикистон мизи мудаввар дар мавзӯи наврӯз воситаи асосӣ барои ҷалби сайёҳӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ дар баробари омӯзгорони донишкада ҳамчунин масъулини соҳаи сайёҳии мамлакат иштирок намуда оид ба нақши сайёҳӣ дар рушди иқтисоди мамлакат махсусан сайёҳии сайругаштӣ ки дар замони таҷлили ҷашни наврӯз дар кишварҳои ҳавзаи наврӯз чорабиниҳои рангин баргузор менамоянд ибрози андеша намуданд. махсусан ҷашни наврӯз ки имрӯз дар тоҷикистон бо тамоми суннату анъанаҳои некаш таҷлил мегардад метавонад барои ҷалби сайёҳон мусоидат намояд. барномаҳои рангини фарҳангӣ намоиши расму анъанаҳои миллии қадима метавонад дар ҷалби бештари сайёҳони хориҷӣ мусоидат намояд, чунки маълумот гирифтан дар бораи таъриху тамаддун ва ошно шудан ба анъанаҳои неки миллати тоҷик барои хориҷиён хеле ҳам ҷолиб аст. мавзӯи асосии мизи мудаввар ин пеш аз ҳама ҷалби бештари сайёҳон ба ҷумҳурии тоҷикистон, такмили роҳҳои ҷалб намудани сайёҳон ба ҷумҳурии тоҷикистон ва инчунин тақвият бахшидани ҳамкориҳо байни давлатҳо ва байни ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар давлатҳо, пешниҳоди молҳои сайёҳии миллӣ ба сайёҳон, инчунин шинос намудани сайёҳон ба ёдгориҳои таърихӣ, ёдгориҳои фарҳангӣ ва ёдгориҳои табиӣ ки имрӯз дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон мавҷуд ҳастанд ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ иштирокчиён баён доштанд ки таблиғи бештари наврӯзи байналмилалӣ метавонад дар рушди сайёҳии тоҷикистон нақши муассир гузорад. дар айёми наврӯз дар баробари ташрифи сайёҳони хориҷӣ ҳамчунин сайёҳони дохилӣ низ барои тамошои базмҳои наврӯзӣ аз як минтақа ба минтақаи дигар озим мешаванд. бояд қайд кард ки бо ташаббуси пешвои муъаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иди наврӯз яке аз ҷашнҳои байналмилалӣ дар арсаи ҷаҳонӣ шинохта шудааст ва ҳар сол шумораи зиёди меҳмонон ва сайёҳони хориҷӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон ташриф меоранд. мавриди зикр аст ки дар ҷумҳурии тоҷикистон давоми солҳои истиқлоли давлатӣ ҷашну анъанаҳои қадимаи миллӣ аз нав эҳьё гардида шукӯҳ шаҳомати худро пайдо намуданд. наврӯз дар воқеъ оғози баҳор ва баробаршавии шабу рӯз буда ҷашнест ки ҳамагонро ба ободкориву тозакорӣ ҳидоят менамояд. дар замони истиқлолияти давлатӣ ҳукумати мамлакат эҳьёи расму оинҳои қадимиро дар меҳвари сиёсати худ қарор дода барои дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намудани фарҳангу тамаддун тадбирҳои муассирро роҳандозӣ намуд. ҳамраз авлазода, камоли маҳмадёр, дилшоди хушвақт барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, имрӯз барномаи иттилоотии ахбор хонободу сарбаланд бимонед.